фестивали ҷумҳуриявии гулҳо таҳти унвони сайри гули лола шурӯъ аз соли 2019 дар ҷумҳурӣ баргузор мешавад. ҳадаф аз баргузории он баланд бардоштани сатҳи донишу маърифат, фарҳангу ҷаҳонбинӣ, бедор намудани завқи зебоипарастӣ дар зеҳни ҳар сокини мамлакат, ободу зебо намудани ҳар хона, кӯча, маҳалла, деҳа, деҳот, шаҳрак, ноҳия, шаҳр, вилоят ва ҷумҳурӣ мебошад. дар доираи якчорабинӣ бо шукӯҳ ки бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорату қумитаҳо ва муассисаҳои дахлдор дар боғи фарҳангии фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсии шаҳри Душанбе доир шуд, ғолибони озмуни сайри гули лола дар соли 2024 қадрдонӣ шуданд. қабл аз маросими ҷоизасупорӣ намояндагони шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ки дар даврҳои қаблии ин озмун ғолиб омадаанд, намунаи гулу буттаҳои ороишӣ ва барномаҳои рангини ҳунариро иборат аз суруду рақсҳои дилнишин намоиш доданд. мувофиқи маълумоти сарчашмаву расонаҳои интернетӣ, ҷою макони аслии лолаи худрӯй Осиёи марказӣ дониста мешавад. ин гули нарму латифи худрӯи айёми баҳорӣ бештар дар Тоҷикистон, Эрон, Афғонистон, Самарқанду Бухоро, Туркия, Сурия, дар соҳилҳои баҳрҳои Арал, Хазар, Сиёҳ ва ҳамчунин Юнону Италия, Ҳолланду Испания ва Африқо мерӯяд ва дар ин давлатҳо нуфузу арзиши зиёде дорад. маҳал ва макони гулҳои лолаи худрӯй қариб дар ҳама ҷои Тоҷикистон, махсусан дашту тепа ва боғу чаманҳои Ҳисор, шаҳри Нав, Файзобод, Занғара, Фахробод, шаҳру рӯстоҳои Хатлон, Истаравшан, Исфара, қисматҳои кӯҳии Деваштич, тепаву доманаҳои кӯҳистони Масчоҳу Айнӣ, Ваҳдат, Норак, Ёвон, Ванҷу Дарвоз, Вахё, Рашт, аз кӯҳҳои Помир то Тианшон ва ғайра воқеъ аст. дар қисмати дигари чорабинӣ маросими қадрдонии ғолибони озмуни сайри гули лола баргузор гардид. нахуст муовини сарвазири мамлакат Сулаймон Зиёдзода суханронӣ намуда зикр дошт ки ин фестивал мувофиқи амри президенти мамлакат ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронида мешавад. рамзи фестивали гулҳо таҳти унвони сайри гули лола ки соли 2019 аз ҷониби иттифоқи расомони Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод шуда буд, тасдиқ гардидааст. ҳамин гуна дар вазъияти тантанавӣ беҳтарин иштирокчиёни даври ҷумҳуриявии озмуни сайри гули лола аз рӯи номинатсияҳои гулпарвари беҳтарин, гулгашт ва хиёбон, боғҳои фарҳангиву фароғатӣ, деҳаи беҳтарин, маҳаллаи беҳтарин, деҳоти беҳтарин, шаҳраки беҳтарин, ноҳияи беҳтарин ва вилояти беҳтарин мукофотонида шуданд. ғолибони фестивал бо шоҳиҷоиза, дипломҳои дараҷаи 1, 2, 3 ва шахсони ташаббускор, роҳбарони корхона, муассиса ва дигар ташкилот ки дар он фаъолона иштирок намуданд, бо ифтихорнома ва сипосномаи кумитаи рушди маҳаллӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ шуданд. дар ҳамоиши ҷоизасупорӣ ба ғолибони даври ҷумҳуриявии озмуни сайри гули лола шаҳри Душанбе сазовори шоҳҷоиза гардид. барномаи рангини ҳунарӣ идомабахши ин чорабинӣ бошукӯҳ гардид.